салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали мо бародарон. имрӯза наварда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки бародарон хоҳиш карда буданд. мошинҳои RAV4, Mercedes, Tico, Matiz ва дигар намуди мошинҳо ҳастанд ки беҳтарин ва арзонуша пешкаштон мегардонем. бародарон, видеоро то охир тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментар нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор аст. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ё камче мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки дар рӯи экран мебарояд равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. мо бошад видеонаворо сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бо хабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои тамошо ва барои лайку падилиса карданатон. якум мошини фурӯшӣ аста бародарон, Toyota RAV4 аста ки соли бароши 2004, сӯзишвориш танҳо бензин буда, кузов седан, объёмаш 2 гуфтагӣ. коробка передачаш автомате, дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% ягон камбудӣ надорад, раднои краска, задагӣ пустагӣ надорад, салон тоза, коробка, мотор ҳама мега 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 58 000 сомон мега. бо мега харидори аниқ бошад, савдо мешида. ин рақамош дар рӯи экран мебарояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. дуюм мошини фурӯшиам бародарон, Toyota RAV4 мебошад ки соли бароши 2004, сӯзишвориш гази бензин буда, кузов кроссовер, объёмша 2 гуфтагӣ, коробка передачаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон расход надорад, 1 сола ҳуҷҷат, 4 та баллони нав дорад, срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 75 000 сомон мега. бо савдо ҳам мешида. ин рақамош дар рӯи экран мебарояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои дигарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшиам бародаро, Toyota RAV4 аста ки соли бароши 2009, сӯзишвориш танҳо бензин буда, кузов кроссовер, объёмаш 2 гуфтагӣ. коробка передачаш автомате, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин европейская мега, мошин старт-стопай, мултирул ҳама мега 100% қоидави кор мекуна. салон кожа, ягон расходу ягон камбудӣ мега зиёдӣ надорад. мошин документош то моҳи августи 2023 муҳлат доштаянд, срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 126 000 сомон мега. бо арзона мешида. ин рақамош дар рӯи экран мебарояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ бародаро ҳастай Daewoo Matiz аст ки соли барош 1999, сӯзишвориш танҳо бензин буда, кузов хэтчбек, объёмаш 1 гуфтагӣ. коробка передачаш механикай, дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега состояние 100%, 4 та баллони нав, аккумулятори нав, документош 8 моҳи дига муҳлат доштаянд. мошин срочно мега фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 18 000 сомон мега. бо савдо ҳам мешида. вариантҳои алиширам буда. ин рақамош дар рӯи экран мебарояд. марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародарон, мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. панҷум мошини фурӯшиам бародаро, Daewoo Matiz аста ки соли барош 1997, сӯзишвориш танҳо бензин буда, кузов хэтчбек, объёмаш 1.6 гуфтагӣ.
коробка пейда чашммеханика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Радной краска, салон тоза, ягон задагӣ пӯстагӣ мега умуман надорад. мошин документош буд шудагӣ буданд ва хадавоям мега кардан дар кораи. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нақша 18 000 сомон мега бо арзонам мешидай. ина рақамош дар рӯи экран мебурад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшиам бародор астаи Даево Тико аста ки соли барош 1997 сӯзишвориш танҳо газ будай. кузов хачибек, объёмаш 1 гуфтагӣ. коробка пейда чашммеханика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега документ дорад. дута баллони пеши нав астай. 100% мақсад мегарда ҳамаш соза, ягон камбудӣ надорад. сорошна фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нақша 10 000 сомон мега бо арзонам мешидай ва вариантҳои алиширам будай. ина рақамош дар рӯи экран мебурад. марҳамат занг занед ва вариантҳои худро пешниҳод кунед. ҳафта мошини фурӯшӣ аста бародарон Даево Тико аста ки соли барош 1996 буда. сӯзишвориш танҳо бензин. кузов хачибек, объёмаш 0.8 литр гуфтагӣ. коробка пейда чашммеханика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. 4 баллони навам доштай. фавран мега фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нақша 14 000 сомон мега бо арзонам мешидай. ина рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшиам бародаро Мерседес Бенц аста ки соли барош 1992 сӯзишвориш дизелӣ будай. кузов седан, объёмаш 1.8 литр гуфтагӣ. коробка пейда чашммеханика дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. радной краска, задагӣ пӯстагӣ мега надорад. салон тоза, хадавои балонош ҳамаш 100%. хулоса мегирӣ мега мошина ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нақша 25 000 сомон мега бо савдо мешидай. ина дута рақам дора. имо ватсап ҳарҷ кор мекунад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон ҳам хеле мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. наҳум мошини фурӯшиам астаи Мерседес Бенц C класс аста ки соли барош 1995 сӯзишвориш газу бензин будай. кузов седан, объёмаш 1.8 литр гуфтагӣ. коробка пейда чашммеханика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. радной краска, салон тоза, хадавои 100% мега, ягон камбудӣ надорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар райони Шаҳринав, тарафҳои Ҳисор будай. нақша 13 000 сомон мега бо арзонам мешидай. вариантҳои алиширам буда. ина рақамош дар рӯи экран мебурад. марҳамат занг занед, вариантҳои худро пешниҳод кунед. даҳум мошини фурӯшӣ аста бародарон Мерседес Бенц C класс аста ки соли барош 1995 сӯзишвориш газу бензин будай. кузов седан, объёмаш 1.8 литр гуфтагӣ. коробка пейда чашммеханика дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100% гази Евро 4 мегазадагӣ. мошин фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 40 000 сомон мега бо арзонам мешида. вариантҳои алиширам будай. ина рақамош дар рӯи экран мебурад. марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед.
бародарони азиз, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва видеои моро дар имо ватсапатон падилиста кунед. хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.